روز 11 ноябр дар ҷумҳурӣ абрҳои даргузар пешгӯӣ мешавад, чунки мавҷҳои гарм хунук ворид мешавад. Дар баъзе водиҳо эҳтимолияти бурдани борони суст, дар кӯҳҳо ва қаторгоҳҳо бошад бурдани борон ва барф пешгӯӣ мешавад. Баъдан рӯзи 12 ва 13 дар ҷумҳурӣ ҳавои ноустувор, бурдани борон, дар баъзе ҳолатҳо бурдани боронҳои пуршиддат пешгӯӣ мешавад ва дар кӯҳҳо бошад бурдани барф пешгӯӣ мешавад ва ҳарорати рӯзона 6-8 дараҷа паст мефарояд. Дар вилояти Хатлон гарчанде ки рӯзи 11 ноябр то 17-18 дараҷа гарм бошад, баъдан то 9-14 дараҷа ҳарорат гарм мешавад. Инчунин дар вилояти Суғ боронҳои пуршиддат рӯзи 12 ноябр пешбинӣ шудааст. Дар кӯҳҳо бошад бурдани барф ва ҳарорати рӯзона то 6-8 дараҷа паст мефарояд. Дар вилояти Суғ то рӯзҳои 11 ноябр то 11-16 дараҷа гарм бошад. Баъдан рӯзи 12 ва 13 ноябр ҳарорати ҳаво рӯзона дар водиҳо то 5 дараҷа гармӣ пешбинӣ шудааст. Инчунин дар ноҳияти марказ рӯзи 12 ва 13 ҳавои ноустувор, дар водиҳо бурдани борон, дар баъзе ҳолатҳо бурдани боронҳои пуршиддат, дар кӯҳҳо бурдани борон ва барф пешгӯӣ мешавад ва ҳарорати рӯзона 5-6 дараҷа паст мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо то 8-13 дараҷа гармӣ дар назар аст. Дар кӯҳҳо бошад ҳаво рӯзона то 3-8 дараҷа гарм мешавад. Шабона дар водиҳо ҳаво 0-5 дараҷа гарм, дар кӯҳҳо бошад шабона аз 1 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм. Дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон инчунин рӯзи 12 ва 13 ҳавои ноустувор, бурдани бориш, дар ғарби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бурдани борон, дар шарқ бошад бурдани барф пешбинӣ шудааст. Ҳаво дар ғарби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон шабона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм, рӯзона ҳадди гармӣ то 3-8 дараҷа гарм мешавад. Дар шарқи вилоят бошад ҳаво шабона 9-14 дараҷа хунук, рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм. Дар шаҳри Душанбе рӯзи 12 ва 13 ноябр ҳавои ноустувор, бурдани борон, дар баъзе ҳолатҳо бурдани борони сахт пешгӯӣ мешавад.